Бигузорам, чӣ бо бе настроение? Ҳеҷ, мардак. Чо кардӣ? Мардак. Давай. Ду хабар дорум: як хабари хуб ва як хабари бад. Аз кадомиш сар кунам? Мада фарқ надора, любой ша гап заданги. Мо дигар якҷоя зиндагӣ карда наметавонем. Барои чӣ? Модарам ба ин зиндагии фақиронаи мо розӣ нестанд. Ман хаста шудам аз ин хел зиндагӣ. 6 моҳ шидаи зиндагимона ғайр аз ами як киртаи танабудагим дигар ягон чиз ман харидагӣ нестем, фақат ваъдаҳои холӣ. Бас будагист охӣ. Ба хеле зиндагии фақирона ҳеҷ кас тоқат намекунад, мардак. Чизе ки ваъда мекунем, намехарем. Тамом карди, ака занак? Хабари баъда чӣ буд? Хабари бад.